аз ҷониби кормандони прокуратураи вилояти Суғд ҷиҳати истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ аз ҷониби муштариён, пардохти саривақтии маблағи истифода, фаҳмонидани моҳияти ворид намудани тағйиру илова ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон байни аҳолӣ мулоқоту вохӯрӣ ва корҳои фаҳмондадиҳӣ дар ҷойҳои серодам, бозор, марказҳои савдо, боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ ва дохили нақлиёти ҷамъиятии шаҳри Хуҷанд доир карда шуданд. ин тадбир бо мақсади сарфаҷӯии энергияи барқ ки дар фасли тирамоҳу зимистон талабот ба он бештар мешавад доир шуда, зимни суҳбату вохӯриҳо риояи қоидаю меъёри истифодабарии нерӯи барқ муҳим ва ҳатмӣ арзёбӣ гардид. дар рафти корҳои фаҳмондадиҳӣ, кормандони прокуратураи вилояти Суғд ба аҳолӣ истифодабарандагони нерӯи барқ таъкид намуданд ки бо мақсади таҳкими вазъи инфраструктураи барқ, кам кардани талафот, таъмини аҳолӣ бо нерӯ ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон тағйирот ворид гардид ки минбаъд барои тағйир додани нишондоди ҳисобкунаки барқӣ ё бепайвасткунӣ ба чунин таҷҳизот барқро истифода мебаранд, маблағи қувваи барқро пардохт намекунанд, ҷазои ҷиноятӣ аз ҷарима то чораи ба ҳабс гирифтан ва муҳлати аз 3 то 10 сол пешбинӣ шудааст.